пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони боз як чорабинии сатҳи баланд оид ба бокс гашт. Федератсияи бокси тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Ассотсиатсияи байналмилалии бокс соли сеюм аст ки пайҳам дар тоҷикистон шоми боксро барои дӯстдорон ва ҳаводорони ин риштаи варзиш анҷом медиҳад. ҳамин гуна шоми бокси навбатӣ дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ бо иштироки беҳтарин мужзанҳои тоҷик ва дигар кишварҳо сурат гирифт. шоми бокс аз 6 рақобати бисёр ҳам ҷолибу диданӣ иборат буд ки дар вазнҳои гуногун муштзанҳо барои ба даст овардани камарбанд ва ҳамзамон дигар ҷоизаҳо мубориза бурданд. аз миёни муштзанҳои тоҷик аввалин шуда Акмал Убайдов вориди рақобат шуд. Акмал Убайдов то ин замон 5 рақобат анҷом дода дар ҳамааш ғалаба ба даст оварда буд. рақиби инавбатӣ ин муштзани ҷавон ва умедбахши тоҷик варзишгари кишвари Қазоқистон Эржан Залипов маҳсуб меёфт ки ӯ дар корномаи варзишиаш дар маҷмӯъ 21 набард анҷом дода 19 ғалабаро ба даст овардааст. Эржан Залипов яке аз рақибони бисёр ҳам мушкил барои Акмал Убайдов маҳсуб меёфт. бо вуҷуди ин муштзани тоҷик дар рақобат бисёр ҳам арзанда ҳунарнамоӣ карда ниҳоятан пас аз рақобати ҳамаи раундҳои пешбинишуда аз рӯи хулосаи доварон дасти Акмал Убайдов бардошта шуд ва ҳамин гуна ғалабаи навбатии худро ин варзишгари тоҷик ба даст овард. албатта тамошобинони азиз муборак бошад ба ҳамаи шумо, ба ҳамаи мо, ба тамоми шаҳрвандон, ҳамватанони азиз, мухлисон, ихлосмандон, ҳаводорон ва тамошобинони гироми қадр. ҳамзамон дар шоми бокс рақобатҳои ҷолиб миёни намояндагони дигар кишварҳо низ ҷолибу диданӣ сурат гирифт. миёни сангинвазнҳо барандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпӣ ва ҳамзамон дорандаи нишони тиллои бозиҳои осиёӣ Давлат Болтаев низ баромад намуд ки дар рақобат бар муқобили рақиби сарсахт хубу гуворо ва бисёр ҳам ҷолиб ҳунарнамоӣ кард. бар муқобили қаҳрамони қитъаи Африқо Мвого Амуго бориди ринг шуд. дар ин қуввозмоӣ варзишгари тоҷик ба рақиб ягон имконият надоду бо зарбаҳои сахту сангини худ рақиби африқоии худро ба фарши ринг равона кард ки ҳамин гуна Давлат Болтаев камарбанди IBA Pro-ро соҳиб шуд. фикр мекунам тамом. садои мухлисон бинед чӣ гуна олӣ мухлисӣ мекунанд. боз нокдаун шуморид. на рефери марказӣ Мансур Муҳиддинов зарбаи задаи дубораи Давлат Болтаевро ҳолати нокаут пазируфт. албатта росто техническим нокаутом свою 5-ю кряду и 3-ю досрочную победу в карьере одержал Давлат Тоджик Болтаев. Одержал победу и стал новым интерконтинентальным чемпионом в супертяжелом весе по версии IBA Pro. Ladies and gentlemen, on the second minute of the second round, referee stopped the contest. The winner and new ихлосмандон ва ҳаводорони варзиши бокс рақобати асосӣ ба набарди Баҳодур Усмонов ва ҳамзамон рақиби филиппиниаш Алберт Пагара равона шуда буд, зеро ин қуввозмоӣ барои ба даст овардани камарбанди WBA Gold маҳсуб меёфт ки варзишгари кишвари мо аллакай аз ибтидои рақобат муштҳои худро ба сару рӯи Алберт Пагара равон мекард. бо вуҷуди он ки варзишгари филиппинӣ таҷрибаи ғании ҳунарнамоӣ дар бисёр сабқатҳоро дошт, вале дар муқобили муштҳои обдори Баҳодур Усмонов тоб оварда натавонист ва намояндаи филиппинӣ дар корномаи варзишиаш 35 ғалаба ва 2 бохт дошт. бохти навбатиаш дар муқобили Баҳодур Усмонов ба қайд гирифта шуд. бо шикаст додани ин рақиб Баҳодур Усмонов камарбанди WBA Gold-ро ба даст овард ки ин яке аз дастовардҳои арзанда барои бокси тоҷик маҳсуб меёбад. Баҳодур Усмоновро дифоъ кунад, бигардонад. албатта бисёр мушкил аст. Баҳодур ин мавқеъро бояд аз даст надиҳад. албатта ва тамошобинони азиз, аввалин нокдаун дар раунди навбатӣ дар иҷрои Баҳодур Усмонов тавонист тамоми мухлисони дар ин майдон ҷамъ омадаро ба ҳайрат биёрад. аҳсон
ҳамзамон дар баробари ба даст овардани камарбанди WBA Gold Баҳодур Усмонов соҳиби мошини сабукрави қиматбаҳо низ гардид, ки он аз ҷониби роҳбари Ассотсиатсияи байналмилалии бокс тақдим карда шуд. Round by knockout, the winner of this bout and new WBA Gold Албатта, champion, қаҳрамони навбатӣ WBA Баҳодур Усмонов. Баҳодур Усмонов тавонист албатта ин тӯҳфаи арзишнок албатта тамғаи мошини